салом алейкум бародарон, дӯстон. Боз як видеога дар бораи телефон, як функсияе ки аҷоибоди телефонҳои ману шумо, ки ин функсия нав баромад ва фикрам ки ҳамаи шуморо каме бошад дегаргун мекунад. яъне ки шумо мефаҳмед ки бо кадом симкарта шумо кадом шахсро занг мезанед. масалан шумо дигар фикр намекунед масалан ки ман бо симкарта якум занг задам ё ки дуюм. дигар шумо инашро нигаҳ намекунед, фақат суратро мебинед, мефаҳмед. хуб, мо бошад старт мекунем видеоро. хуб, рафтем, медароем настройка, фони привизовӣ медароем. хуб, ман дар якум симкартам ҳамин суратро мондам. вақте ки ман бо якум симкартам ҳар шахсе ки маро занг мезанад ё ман ӯро занг мезанам, ана ҳамин сурат мебарояд дар бораи телефони ман. хуб, мо иро установка мекунем. инҷа чандта сурат добавит карда мешавад. дар ин боло плюсро межиқед, аз галериятон мебарояд. мо бошад инро интихоб мекунем, установка. хуб, дар дуюмаш боша ҳам ана ҳамин тавр. як бор фона межиқем, сурати даркория мегирем, установид как фон. хуб, месанҷем як бор ба қафо. бо якум симкарта мебинем, дуюм симкарта. яъне ки шумо ҳам метавонед ки дар ҷои симкартатон ки шахсро гудок равон мекунед, занг дар ҷои ҳамон занге ки равон мекунед, акси худатонро ё ки ягон акси дигарро метавонед бимонед. хуб, имрӯза видеои мо ҳамин буд. хуб, лайка фаромӯш накунед, подписатсия фаромӯш накунед. дар падои худо.